ҳамада салом алейкум бародари азиз, як бори дигар хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи якчанд мошинои фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияи кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас, боварӣ дорам ҳар як шумода маъқул мешавад. Навора то охира тамошо кунед дӯстон, дастгирии моро фаромӯш намекунем. Шахсоне ки якум бор дар канали мо меҳмонанд, ҳатман обуна шавед ва шахсоне ки мошини фурӯшӣ доранд ва мехоҳанд ки дар шабакаи мо ба фурӯш гузоранд, хона доранд, мошин доранд, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Гапа бисёр намекунем дӯстон. Раҳмат барои дастгириятон, барои лайкотон, фикротон ҳатман дар комментария нависен ва мо боша мегузарем ба хизмати онҳои имрӯза. Курс бошад 1000 рубл, 155 сомони тоҷикӣ. Рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1997, кузуфи седан, ранг бошад золотистӣ, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка автомат. Мошин гуфтаи кузуф камтар краска мегӯяд ба сурат виднай. Мошин находуя кондитсионер дора, лук дора, фавран фурӯхта мешавад. Қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе. Бародаро, нархи мошина боша гуфта 35000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 224000 рубл. Харидори ана боша савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Дигар мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Vectra A, соли барориш 1992, кузуфи седан, ранг боша кабуд, мотори 1.8, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатҳош тамом шудагӣ, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе. бародаро, нархша боша мега 14000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 89000 рубл. чӣ хеле ки дар раст мебинед мошин ҳолаташ хубай. марҳамат шахсони мошинхар, барои маълумоти бештар дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Сеюм мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz B201, соли барориш 1993, кузуфи седан, ранг боша сафед, мотори 1.8, сӯзишворӣ бошад дизел, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Душанбе. маълумоти бештар нависондагӣ нест. нархша боша гуфтесай 15500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 99000 рубл. харидори аниқ боша гуфтаи савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва ногуфта намонад дӯстони азиз ки шахсоне ки мошини фурӯшии заминхона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1992, кузуфи хетчбек, ранг боша сиёҳ, мотори 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб мебошад гуфтай каме мелчи расход дора, тамом аккумулятори нав дора, мотор нав кардагӣ, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Ваҳдат. нархш боша 13000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 83000 рубл. мошин алиша мешавад гуфта арзон мешавад. харидори конкрет набошад. барои маълумоти бештар марҳамат дарёфт кунанд дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед, вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1995, кузуфи хетчбек, мотори 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 баллони нав, дискои нав, чашкиёш ва моторш гуфтай тоза, ягон ҷои задагӣ даридагӣ нестай. расход надора мошин гуфтай фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри Хуҷанд бародаро. нархша боша мега 21500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 137000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо.
шашум мошини фурӯшӣ ҳаст ваз 2109 соли барориш 2003 кузуфи хетчбек ранг боша мокри асфалт мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробка механика мошин гуфтаи состояниш зури бадай ягон дард надора фақат хадавое мекунӣ тамом дига ҳама ҷош садай мехирӣ мегардӣ қарор дорам мошини мо дар шаҳри ваҳдат бародару нархша боша мега 8000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 51000 рубл бо харидори аниқ боша гуфтаи савдо мешавад марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт карда ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра аниқа аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. автомошини фурӯшии Toyota Fielder соли барориш 2006 кузуфи универсал ранг боша сафед мотор 1.8 сӯзишворӣ боша бензин коробка автомат мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай қадди танировкаш фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештар нависондагӣ нест қарор дорам мошини мо дар шаҳри душанбе бародарон нархша боша гуфтаи 75000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли русӣ мешавад 480000 рубл харидори аниқ боша савдо мешавад марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед маълумоти пурра ва аниқа ва бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1998 кузуфи седан ранг боша сабз мотор 1.8 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин гуфтаи коробка хадавои 100% 4 баллони нав дора акклиматориш навай танировкаш то моҳи ноябр ҳастай фавран фурӯхта мешавад хулоса мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора нархи мошина боша гуфтаи бародаро 60000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 384000 рубл мошин боша қарор дорад дар ноҳияи ашт харидори аниқ боша савдо мешавад марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. наҳум мошини фурӯшӣ ҳаст Daewoo Lanos соли барориш 1997 кузуфи хетчбек ранг боша сафед мотор 1.6 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин состояниш соза кондитсионер дора мотори Opel задага вообще пусидагӣ надора варитам надора 6 моҳи дига документ дора срочно сум дар курай фурӯхта мешавад гуфтай қарор дорам мошини мо дар шаҳри душанбе бародарон нархша боша гуфтаистай 15000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 96000 рубл харидори аниқ боша савдо мешавад фавран марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯшӣ ҳаст Hyundai Sonata соли барориш 2005 кузуфи седан мотори 1.8 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин документ дора 1 сола фавран фурӯхта мешавад дар ҳолати хуб қарор дора қарор дорам мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро нархша боша гуфтаисай 29000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 185000 рубл харидори конкретна боша гуфтай савдо мешавад марҳамат барои маълумоти бештар дарёфт кардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ ҳаст Opel Astra F соли барориш 1994 кузуфи кабриолет ранг боша серебристи мотор 1.8 сӯзишворӣ боша газ бензин коробка механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора 4 баллони нав дора техас мотор дора фавран фурӯхта мешавад қарор дора мошини мо дар шаҳри хуҷанд бародаро нархша боша гуфтаистай 22000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 141000 рубл харидори аниқ боша гуфтаи савдо мешавад алишам мешавад марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед вариантҳои худтонро пешниҳод кунед ва мошина харидорӣ кунед. 12 мошини фурӯшии мо ҳаст ВАЗ 2110 соли барориш 2004 кузуфи седан ранг боша сиёҳ мотор 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробка механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мотор 100% 16 гуфта ремень бикана намезана коробка 100% боковой приора ручкош приора полни губкават кадагай 2 баллони нав дора
خریدار کنکریت نباشه فورا فروخته میشود. قرار دارم ماشین ما در شهر کلوب دوستان نقشه باشه گفته سه 12000 سومانی تاجیکی که با روبل حاضر میشه 76000 روبل. خریدار کنکریت نباشه گفته چق میکنیم. مرحمت برای معلومات بیشتر دریافت کردن دوستان بر رقم در اکران بود زنگ زنید و معلومات بیشتر ای خرید صاحب ماشین دریافت کنید. و برادر عزیز در همین جا امروز اعلان های ما به انجام میرسه. رحمت که تو خیلی تماشا کردین. ما دو سپاس اعلان های به نوع ماشین های فروشی داریم دوستان. تا نوار آینده خودتان احتیاط کنید. خداوند نگهبانی هر یکی ما و شما باشد. خیر.